Рости гап бугумша ё ки нугумша, все равно ягон рӯз мефаҳма, айма хафа меша. Хубтараш ҳоли меоя, ҳоли меоя, ман ҳамин гапа гав мезанам, тамом. Ҳамин гапи беҷоира ман ҳамира гав мезанам. Тамом. Хафа шаву нашаву ки тамом. Дига тоқат надорам. Гав мезанам. Ассалом, ҷони ман. Салом. Бахшиш зиёд ки дер кардам. Бахшиш, бахшиш. Хай, биши мерем? Не, ҳоли як минут бес. Ман як сир дорум, бояд тада бугум. А, нами дар супермаркетҳое ки мефурӯшанд, ҳар намуда мехӯрем, ҳамтари сир? Не, ӯ хеле сир не. Як гапи беҷоӣ дорум. Гапи баҷоӣ? Хай, гап зан ку, чия гапи баҷоӣ? То ҳамин вақта ман ҳамин гапа айта ба ҷо мекардам. Охай, чӣ гапай охи, гап зан, Саъдӣ? О, Манижа, гап занам, охи ту зиқ мешӣ, касал мешӣ. Хай, зиқам шам, тоқат мекунам, чӣ кор кунам? Гап зан, хай ку гапта. Рости гап, Манижа, ман зана фарзанд дорум. То ҳамин вақта ҳамин гапа ман айта ба ҷо карда мегаштам. Э, ҳеҷ гап не, зап гапе будай. Ман хиёл кардам, мошинай худут нестай. Э, биши, рафте. Ана баъд ҳамин хел карда, дина шаб овардам. Шумо ки овардед инҷа? Ман завҷам овардам. Завҷатон? Шумо киро Ман овардед? худам трактор меронам. Тракторист шумо. Ман Шумо модаратон таваллуд мекунад? Шумо аҷоиб одам будед. Модарам не, манам завҷам овардам инҷа ба. Таваллуд кардам? Не, ҳола интизор шуда истодиам манам. Чӣ хел майда чои ба аз они ман, бачаҳо, ман камтар якам вайда сал зиқмам. Чима? Бародар, барои чӣ зиқ шумо? А, фаҳмидам, якум фарзанд, барои ҳамин бошад. Пешпазак нашавед, соли гузашта занак таваллуд карда буд, 11-умаш духтар. Ҳайн дазна. Чандин фолбино, табибо рафтам, ҳамин таърию намиба нашинед гуфтам. Дубай рафтам, қумба писар шавад гуфтада. Ала ини интизор ҳастам, агар ҳамин рӯзам духтар шавад, ман намедонам худама чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам. Фаҳмидед? Агар ба ногу ягонтон писар шуда монад аз они шумо, ҳамин як писар ба ду духтар бартер ба чӣ хел шумо? Монед ин гапотон. Хеле намешад, ака. Тоба, мана ани ман Ҳаваям фарзанд. баръакс аст. Ани шумо духтар гуфтед ми, ани ман ҳамаш писар шудааст. И қандатон занеди шумо, ба Худованд қада додагӣ несту, дига ҳама чиза додагӣ будааст. Худо ба шукр мекунам. Шумо чапана шидаги, устод. Ассалому алайкум. Хоҳарҷон, чӣ шуд аз они ман? Исмоилов кия? Исмоилов? Ман зани ман таваллуд кард, зани ман таваллуд кард. Мумкин аст шуморо? Чӣ гап бошад? Хурсанд мерада, ака. Ба фикрам, занашон таваллуд кард, ба фикрам. Бачадор шид. Чӣ гап шуд, духтурҷон? Акаҷон, бахшиши зиёд, ҳамдардима қабул кунед, вақти зантон таваллуд карданда гузашт. Занум гузашт. Чӣ гап, чӣ гап, чӣ гап? Я хурсандия бошад. Ин ба фикрам ашки шодӣ кардам ва ё Не, ашки шодӣ ин хел намешавад. Вай, нигоҳ кунед, бари ҷомаш ки то пок кард чашмаша, як фақир об шуд. Не, ё тоба. Фаҳмем чи. Биёед, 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 намерем. Чӣ бигӯед, боли ин корба рафта намешавад, гиряҳош бисёр бадвоӣ. Баланди бадан. И ҳамин духтар чие гуфту, ҳамин чи? Ҳамин бечора дилашон об карда, ҳамин духтар баромада, ким чӣ гуфта, на кори нағз нашуда. Мегум, дугоник таваллуд карда бошад. Не, ба фикрам, худашон таваллуд. Гузаред, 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 гузаред. Зиқ нашавед. Тақдир ҳамин буда. Акаҷон, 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 шуморо ҳамин мумкин аст? Акаҷон, зиқ нашавед, зиқ нашавед, бандагӣ, бандагӣ. Дигаша мегиред. Бахшиш, бахшиш, акаҷон, зани шумо сиҳату саломата. Вай одаме гуфтум ку, вай гузаштаги, вай дига одама. Зани шумо дугоник таваллуд кард. Ягон чи сафедӣ метиҳен ма? Не, апа, ҳамин мурд гуфтӣ, мурд. ҷомаи сабз рақс сар то қадамош, чашмаш нараса набинума дарду ғамош. Бо ҷомаи сабз рақс сар то қадамош, чашмаш нараса набинума дарду ғамош. Чашмаш нараса набинума дарду ғамош. Чашмаш нараса набинума. Ой! Янга? Исфандиё? Ира, чо карда? Наметавонам ту палан. Янга? Лабай. Ира, чо карда? Охи калони хона. Ҳар куҷое фораша хо рафтан мегирад. Дило, биншин пеши он касе ки он дил ба ту ниёз дорад аз бекорӣ. Ҳар ки моро ёд кард, значит, ваям бекор аст. Ҳамин шеърои ту на мантиқ дора, на милтиқ. Ҳама тир дора шеърон. Не, ҳамин як шеъре бихон, ки ҳам айда роҳат кунем. Воҳо. Ҳеҷ шеърот маъне надора. Э, ма мо шоирои ҷавон да, шоирои ҷавон. Ту шоири ҷавон нестӣ. Ту шоири тамбали, шоири тамбал. Хеле шоири тамбал? Ман шоири чаққонум, ҳама мара дар дея шоири чаққон ном мебаранд. Э? Хайр, гӯш ки мара. Шоири чаққон ки бошӣ, як савол: ҳамин шоири чаққон ай шоири тамбал чӣ фарқияте дорад? Яъне ки ту гуфтанӣ ки шоири чаққон ай шоири тамбал чӣ фарқият дорад, ман бояд амира тура буфаҳмонам. Ҳа, ку бифаҳмон. Анака, гӯш кун, ман тура ба назм мефаҳмонам. Шоири чаққона шеъриш хелае ки ба дунболат равам ҳар ҷо ки равӣ. Ай шоири тамбал чӣ хеле? Шоири тамбал: сари роҳат нишинам то биёӣ. Анаира мегӯянд шоири тамбалбек. Фаҳмидӣ? Манижа, сунат. Нав як даҳшат, чи даҳшат! О, чӣ даҳшат? Чӣ даҳшат? Нав се нафар омадан, ҳамин раиси маҳалламонай ку, як мухо мезадам, мурдини заданша. Вия, ба ту ёрдам накарди, хирсан мешид. Чӣ ка, чор нафар як нафара мезанӣ, и хе неудобно, е?